салом дӯстони азиз, секрети имрӯзаи мо танҳо ба телефонҳои Samsung алоқамандӣ дорад. Барои зиёд кардани скорости телефон ва эконом кардани батареяи телефон, пас ба настройка дохил мешавем. хоб бинандагони гиромӣ, чӣ тавре ки мо қайд намудем, айни ҳол ман дар настройка телефон қарор дорам. Ба поён меравем. Аз инҷо обслуживание средства, хоб дар боло 3 нуқта дохил мешавем, ба дуюмаш дохил мешавем. Аз инҷо ҳардуи инро гирён мекунем. Скорости телефони мо зиёд мешавад, батареяи телефони мо эконом мешавад.